ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. хонаҳои арзон астае ки аз 60 000 сомонӣ сар мешаванд ки тайёре барои зиндаӣ кардан ва заминҳои арзонам ҳастае. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо ҳам хел хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонем ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем. Дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имо ватсаптон падилиса кунен. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. хонаҳои арзон бисёре рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати уртабоза ҷои ободишда қарор дорад. ҳамин хона обшим 6 сотиқ замин аст, 3 дар хона дорад, якта калидор, якта подвал дорад, обсветш ҳастай. хона дар трездаҳои пластикӣ часпондага ки ай Россия овардагӣ ҳастанд. хона бо ғишти пухта бардошта шудааст ки дӯстон шкатур дорад, ремонт ҳастай ки фақат як рангу бор мондагӣ аст. айни ҳол дар инҷа одамо уже зиндаӣ кардистанд. дарахтони мевадиҳандаи навниҳоли ҳаргуна шунодагӣ ҳастай, аз гуна ангур ва дигар намо. дӯстони азиз, ва ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам аделин дар берун ҳастай. дӯстон дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид, ҳамин хел чизо қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои Россияшон ҳастай ва рақамҳои Тоҷикистоншон. метавонем ки дигар маълумоти 100% гирем. дӯстони азиз, хона ҷои беҳтарин дастай. агар шумо ҳамин хел хона дошта бошен, квартира, замин, чизе барои реклама, дар номерои имо ватсап рӯй кунед, реклама мекунем. ин хонаро ҳуҷҷатош 100% бардорен. азиз, марҳамат, дигар маълумотча гирем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ барадон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пеши цирк дар. дӯстон, як хонага квартира аст, дар сеюм ошона қарор дорад, 36 квадрати метр. хона ремонтуш нағзе барои зиндаӣ карда мешавад. дар даруни хона консонер аст, кухни, гарнитур, термикс, отоплени, трезаҳои пластикӣ, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, стиральни машина ҳамаш ҳаст. фақат медарои зиндагӣ мекунед. дӯстон, фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. доми 4 этажа аст мега соҳибшон. ҷош ҷои беҳтарин аст, дар наздикиш ҳама чӣ ҳастай. кадомтон агар харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумоти 100% айхшон гирен. лайкотон намонед дареқ надоред чӣ хонае ки дар кора, дар комментария нависед. мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо ҳам дошта бошед хали квартира ёки замин, мошин, чизе ки барои реклама, дар номерои имо ватсап рӯй кунед, реклама мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдар дар деҳаи алмосида қарор дорад. обшим 7 сотиқ замин астае ки бо чандқа дарахтони сояафкан шинондагӣ ҳастае ки калон. дӯстони азиз, дар инҷа обуш ҳаст, яъне ки ба пеши ҳамин замин оби канал мегзарад, мегӯяд соҳибшон. барои дача кардан, барои хона кардан ҷои беҳтарин аст, барои истироҳатгоҳ, яъне ки ҷои хуб астае. фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадом метавонед агар харидор бошад, биёен замина ай пеш бинем, гуфтага бо чақчақ мекунем. марҳамат, рақамошон дӯстони азиз метавонед ки занг занед ва маълумоти 100% гирен. фақат заминхаро занг зана, гуфтага хоҳиш кардага беҳуда занг назанед. марҳамат, барои заминхоро номеро телефоншон дар таги видео. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурғонотепа мешавад. ҳамин квартира айни ҳол дар шабчароғда қарор дорад, пеши сомонӣ мешавад. духонага квартира аст, дар шашум ошона қарор дорад ки доми 6 этажа аст, 62 квадрати метр, обсвет дараҷа ҳастай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст ки ремонтуш 50% кардагӣ аст. фақат дигар ранг боша хитон мекунем. дӯстон, дар наздикиш масҷид, мактаб, мағоза, садик, литсей, ҳамин хел чизо ва донишгоҳи тиббӣ ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, кадоме ки харидори аниқ бошад, рақамошон дар поини видео бардоред. азиз, метавонед ки дигар маълумоти 100% айхчон гирен. мо бошад наворуна давом медиҳем. панҷум хонаи фурӯшӣ.
панҷум хонаи фурӯши навбатии мо дӯстони азиз хонаи назди ҳавлига аст ки қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. Дар ноҳияи ҳамадонира пушти молбозор шуда мешавад. Мега ҳамин хона айни ҳол қарор дорад. Обшим 6 сотиқ замин аст ки 6 дар хонаи времинка кардаги аст ки 2 дар хонаш тайёр аст. хоҳем зиндагӣ мекунем ва як чанд дар дигаша фундаментош рехтагӣ ҳастай. баня калидоршам дар аделна кардаги ҳастай. мега гирдуш маҳкам аст. обсветшам ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. вариантҳои алиши ҳам аст. метавонед вариантҳои алиш дошта бошед. дар рақамошон пешниҳод кунед. дӯстони азиз, кадоме ки харидори аниқай гуфтага бо арзонам мекунем. фақат одамои харидор занг занан гуфтага беҳуда нороҳат накунанд. марҳамат дигар маълумоти 100% метавонед дӯстони азиз хитон гирен. лайкотон аз занен, дариқ надорен. чӣ хонае ки дар дар комментария нависед, мо албатта мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстон дар райони рӯдакида қарор дорад. дар ҷамоати роҳатида аст. айни 9 километр як 7 километр болотар гуфтага аст. обшин 5 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона, якта калидор, ванна, ошхона, ҳаммом дар дарони хона ҳаста. яктага гараҷ дорад. гирди хона маҳкамае ки ремонти беҳтарин кардага дӯстон ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳандаам дорад. обсвет бе проблемае. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки дӯстон бо савдо ҳам мешавад. дар наздикиш мактаб, магазин, масҷид, дорухона, ҳамин хел чизо 2 минута раҳ мегане ки қариб аст. 2 минут раҳ астае. кадоме ки харидори аниқ аст гуфтааст биён хонара ай пеш бинанд бо савдо мекунем. яъне ки лаби раҳ қарор дорад. ҷои беҳтаринае. марҳамат агар шумо харидор ки бошед метавонед дигар маълумота ай соҳибшон гирен. бошад навора давом медиҳем. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 13 микрорайонда қарор дорад. як хонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 43 квадрати метре. обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, темиз, кондитсионер, тёпли пол дорад. яъне ки ҳама ҷош гуфтадага дар ошхона ҳама ҷоша тёпли пол кардага мега ки дар зимистон хона гармае. хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. ремонти беҳтарин дорад. давомшунда лифт ҳастай мега. ҷои беҳтарин астае. фурӯхта мешавад бо нархи 248 000 сомонӣ ки бо арзон мекунем гуфтага. кадоме ки мехарад муомила дорад. вариантҳои алиши ҳам аст. метавонем ки вариантҳои худтона пешниҳод кунем. рақамошон дар поини видео. метавонем маълумоти 100% ва пурраша ай соҳибошон гирем. дӯстони азиз, ай шумо хоҳиш мекунем видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунен. хонаҳои даракотро нависед, албатта мемонем. ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшӣ дорем ки дӯстон дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. дар деҳаи истиқлол гуфтаги бардорни азиз. обшим 6 сотиқ замин аст ки замин ҳамвор аст. дар гирду ванаш уже одамо зиндагӣ кардесан. ҷош ҷои нағза мега. обсветшам аст. фақат мегири стройката сар мекунӣ. ҳуҷҷатош аст дӯстони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 39 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ё ки балубои намуд мошинам алиш мешавад гуфтага вариантҳои худшона пешниҳод кунанд. я дӯстони азиз, кадометонда вариантҳои хуб бошад агар ҳамин хел ба мошинам алиш мекардан метавонен дигар маълумоти 100% гирем бардорни азиз. бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба эълони навбатӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар наздикии аэропорти кӯҳна гуфтага. дар пешавай қарор дорад ки хона коробка аст дӯстони азиз. 7 сотиқ замин аст. 4 дар хона кардаги аст. якта калидор, якта пешаша навесора гирдош маҳкам аст. обсвет дорад ва дар дароншам баня, ҳаммомшам яъне ки проекташ ҳаст дӯстони азиз ки хоҳен хитон фақат дар резаб мечаспонен. камтар ранг боша мекунен. медарои зиндагӣ мекунен. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% аст. бе ягон камбуде. фақат одами харидори аниқ дар корае. дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо аст. иҷа уже одамо давоно зиндагӣ кардесан мега ки лаби раҳда қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поини видео метавонен дигар маълумоти 100% гирен. хона беҳади бад проектҳои навкати кардагӣ аст. метавонед 100% маълумотша гирен. лайкотона дариқ надорад. видеонавори моро поделиса кунен ва хонаҳои фурӯшии худтона қатъи дигар чизотон метавонед дар номерои ватсап имо рой кунем. мо дар видео оянда мемонем.
мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯши навбатӣ мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шоҳмансур, дар Жили Мастиф. Дӯстони азиз, ду хонага квартира аст, дар дуюм ошина қарор дорад, 35 квадратни метр. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ремонтам дорад. об свет ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамом, термикс ҳастай ки фақат медорем зиндагӣ мекунед, хоҳед ремонтша дига мекунед. бо телефон ҳамаи маълумотҳои 100%ша мефаҳмонам. гуфтагаи дигаша фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки бо савдои хубам мекунем. гуфтагаи срочна пул дар кора. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, метавонед ки дига маълумоти 100%ша гирен. марҳамат. 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯши навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар калхози Россия, дар охирон қишлоқ. гуфтагӣ астай. обшими 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хонаи временка кардагӣ астай ки барои зиндагӣ кардан мешавад агар ки камтар рангу бор мекунен. гирдаш маҳкам астай. об свет дорад. дарвоза задагӣ астай. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳошам 100% астай. дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. фақат одамони халидор занг зананд. гуфтагӣ мо арзон мекунем. гуфтагӣ як тага халидорам дар дарунаш майдача будай. марҳамат дӯстони азиз, дигар маълумоти пурраша метавонед аз соҳибшон гирен. агар шумо манхали хонаҳои арзона, қимата ё ки квартираи замина, мошина, чизе ки барои реклама дорен, дар номерои WhatsApp имо суратошона роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯши навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Исфара, дар шаҳраки Шуроб, яъне ки амехел маълумот. обшим 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона, якта калидор ҳастай ки ремонти миёна дорад барои зиндагӣ кардан 100%. якта пешошда долон дорад, якта айвон қатъи калидорш ҳастай. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамомшам ҳастай. дӯстони азиз, гирди хона маҳкам астай, об свет астай ва чойлоби ангурам дорад ки дар даруни хона ҳастай. хона дар лаби роҳ қарор дорад. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. фақат одамои харидор бошад. гуфтагӣ гирди ванаш полни худ маҳкамай. марҳамат, рақамошон дар поёни видео. метавонед ки дигар маълумоти 100%ша гирен. дӯстони азиз, ва шумо ҳам метавонед ки амхали хонаҳои фурӯшидона қатъи квартира, мошин ё ки заминотон суратоша дар имо WhatsApp роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. ин буд 12 хонаҳои фурӯшии мо. то видеои оянда дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.